дар гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон дар 15 соли охир бори аввал ҳаҷми содиротӣ нисбат ба воридот бештар шуд. дар 3 моҳаи аввали соли 2021 содирот нисбат ба воридот ба маблағи 105 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико афзоиш ёфт. ин дар ҳолест ки қаблан 2 сол пеш ҳаҷми воридот нисбат ба содирот беш аз 3 баробар зиёд буд. ҳаҷми умумии гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон аз аввали соли ҷорӣ тақрибан 34% афзуда наздики 2 миллиард доллар баробар шудааст. ҳаҷми маблағи содироти молҳо дар моҳҳои январ-марти соли равон зиёда аз 949 миллион долларро ташкил дод. ин дар ҳолест ки дар ин муддат ба кишвар дар ҳаҷми 845 миллион доллар молу маҳсулот ворид шудааст. боиси таъкид аст ки Тоҷикистон ба хориҷи кишвар асосан металлҳои қиматбаҳо, алюминий, семент, нахи пахта ва меваҳои хушк содирот мекунад. дар 3 моҳаи аввали имсол ба ҷумҳурӣ бештар маҳсулоти нафтӣ ва ғалладона ворид гардидааст. иброҳими Неъмат, Беҳзоди Шодӣ, хабар.